салому алейкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. дар саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ҳайатҳои баландпояи зиёда аз 30 давлат ва созмонҳои бонуфузи минтақавию байналмилалӣ барои қабули эъломияи фарогири тамоми масоили ҳамкорӣ дар доираи ин машварат дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ҷамъ меоянд. ҷиҳати дар сатҳи баланд ва сазовор гузаронидани ин чорабинии муҳим, имрӯзҳо раванди омодагиҳо дар шаҳри Душанбе вусъати тоза пайдо кардааст. гузориши ҳамкорони мо. моҳи сентябри соли 2018 дар ҳошияи иҷлосияи 73-уми маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид раёсатӣ дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё барои солҳои 2018-2020 аз Чин ба Ҷумҳурии Тоҷикистон гузашт. Инак саммити панҷуми сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё санаи 14-15 июн дар шаҳри Душанбе гузаронида мешавад. дар кори ҳамоиши сатҳи баланд роҳбарон ва намояндагони воломақоми зиёда аз 30 давлати дунё ва созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ иштирок менамоянд. омодагиҳо дар пойтахти ҷумҳурӣ барои дар сатҳи баланд ва шоиста истиқбол гирифтани меҳмонони олимақом баргузории саммити панҷуми сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ва ҷиҳати бо меҳмоннавозии гарму самимона қабул намудани ҳайатҳои баландпояи иштирокчии ҳамоиш дар сатҳи баланди ташкилӣ қарор дорад. дар ин рӯзҳо шаҳри Душанбе намои дигар дорад ва ба маркази фарҳангу тамаддуни волои мардуми тоҷик табдил ёфтааст. сатҳи баланди омодагиҳо ба ин чорабинӣ имкон фароҳам меоварад то шаҳри Душанбе давлатҳои қитъаи Осиё ва сайёраро ба ҳам оварда ба маркази ҳалли мушкилоти байналмилалӣ табдил ёбад. шаҳри Душанбе симои зоҳирӣ, симое ки ба чашми мардум менамояд, ба куллӣ тағйир дода истодааст. кӯчаҳои шаҳри Душанбе ҳар гуна рамзҳои ҳамин машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё бисёр ба тариқи дизайни зебо сохта шуда истоданд, барпо карда шуда истоданд. шиёру овезаҳои гуногун дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе ба истиқболи меҳмонон, ба истиқболи ҳамин саммити сатҳи баланд овезон шудагӣ ҳастанд. ҳама ин имкон медиҳад ба ҷумҳурии Тоҷикистон ки меҳмонона ки ҳамагӣ ҷамъу ҷамъ 3000 нафар ҳастанд, ин 3000 нафара дар сатҳи бисёр баланд пазироӣ кунад, ҷои кори онҳоро ташкил кунад, мизбон бошад, мизбони хуб бошад. машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё форуми байналмилалӣ оид ба таҳкими ҳамкорӣ мебошад ки бо мақсади таъмини сулҳ, амният ва субот дар Осиё соли 1992 ташкил шуда 27 давлатро сарҷамъ намудааст. инчунин 8 давлат ва 5 созмони минтақавию байналмилалӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид дар он нозир мебошанд. аслан ин машварат дар 5 самт фаъолият мекунад. ин пеш аз ҳама самти ҳарбӣ сиёсӣ ҳаст, самти гуманитарӣ ё башардӯстона ҳаст, самти ҳамкориҳои иқтисодӣ ҳаст, самти ҳамкориҳои фарҳангӣ ҳаст ва самти ҳамкориҳои экологӣ. дар қатори инҷа замъ мешавад дар Душанбе масъалаҳои ҳамкориҳои энергетикӣ, ҳамкориҳои коммуникатсионӣ нақлиётӣ, ҳамкориҳо дар соҳаи коркарди саноати кӯҳӣ, ба ғайр аз ин мубориза ба муқобили терроризм ва ифротгароӣ, гардиши ғайриқонунӣ маводи мухаддир, аслиҳа ва қочоқи инсон. ин масъалаҳо дар саммити шаҳри Душанбе муҳокима мешавад. коршиносон ба он назаранд ки саммити мазкур дар пешбурди минбаъдаи раванди машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё идомаи татбиқи тадбирҳои боварӣ ва табдил додани қитъаи Осиё ба минтақаи фарогири сулҳу субот ва рушди устувор такони бузург хоҳад бахшид. ду шафати шоҳроҳи Душанбе Чаноғ ки ба сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб вогузор шудааст, тозаву озода гардида дар он гулҳои рангоранг шинонида мешавад. анҷоми тадбирҳои ободонӣ бо мақсади истиқболи саммити иштирокчиёни ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ба ин минтақаи туристии мамлакат мебошад. гузориш аз ноҳияи Варзоб. ноҳияи Варзоб табиати дилфиребу тамошобоб дорад ва дар қаламрави ноҳиям барои ташрифи ҳайати меҳмонони ҳамоиши панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё, тадбирҳои ободонӣ ва сабзгардонӣ дар ду шафати шоҳроҳи Душанбе Чаноғ ва мавзеъҳои истироҳатию тамошо бо сифати баланд анҷом дода мешавад. то инҷониб дар доираи корҳои ободонӣ ҷиҳати истиқболи самимии ҳайати воломақоми машварат дар ду шафати шоҳроҳ бо иштироки зиёди сокинону мутақассимин
мутахассисон шинонидани гулҳои рангоранги мавсимӣ ба тартиб даровардани дарахтони ороишӣ, нарм намдани бехи ниҳолон ва тозаву сафед кардани онҳо анҷом дода шуда. Дигар корҳо аз ҷумла рангубор намдани панҷараҳои пул, насби чароғакҳо дар пояҳои гулдонҳо ва ҷобаҷо кардани гулдонҳои мунаққаш бо унсурҳои миллӣ идома дорад. ҳамзамон барои боз ҳам зебо гардонидани ду шафати роҳ ва ҷалби меҳмонон ба ин минтақаи туристӣ парчам ва шиору овезаҳо насб гардидааст. маврид ба таъкид аст ки ин минтақаи туристӣ бо кӯҳҳои сарбафалак печида, манзараҳои ҷолибу дилфиреб, обҳои ширину мусаффо ба макони зебою тамошобоб ва истироҳату фароғати сайёҳони дохиливу хориҷӣ табдил ёфтааст ва анҷоми саривақтии тадбирҳои ободонӣ, беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ муҳиму саривақтӣ мебошад. истиқлолияти комили давлатӣ ва самараи он дар ноҳияи тоҷикобод ҷиҳати сазовор таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони 74 иншоот ба нақша гирифта шуда то имрӯз 8 он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. бо ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун барои шаҳрвандон ҷойи кор муҳайё гардида, дар ин замина баҳри фаъолияти самарабахш ва рушди инфрасохтори деҳот имконияти мусоид фароҳам оварда шуд. пас аз соҳиб истиқлол гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободонию бунёдкорӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат вусъати тоза касб намуд. дар ин даврон дар ноҳияи Тоҷикобод низ бахшҳои муҳими хоҷагии халқ бо амалӣ кардани барномаҳои мушаххаси давлатӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида, ҳамчунин симои зоҳирии ноҳия куллан дигаргун гаштааст. ҷиҳати таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чун дигар шаҳру ноҳияҳо дар ноҳияи Тоҷикобод низ 74 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки аз иншоотҳо ба нақша гирифта шуда 8 он ба истифода дода шуда, дар 26 иншоот корҳои сохтмонӣ ба маром идома доранд. дар иншоотҳои боқимонда корҳои ҳуҷҷатгузорию сертификаткунонӣ давом ёфта истодаанд. дар замони соҳиб истиқлолӣ дар ноҳияи Тоҷикобод аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия бо ҷалби сармояи дохилӣ, алалхусус ҳавасманд гардонидани соҳибкорону сокинон, корҳои ободонию бунёдкорӣ авҷ гирифта, сохтмону ба истифода додани як зумра иншооти таъиноти маишию маъмурӣ бо тарҳи муосир татбиқ гардидааст. айни замон ба муносибати дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳия бунёди даҳҳо иншооти гуногун дар асоси лоиҳаи муосир ҷараён дорад. дар иншооти сохташаванда шумораи зиёди сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор шуда, баъди мавриди истифода қарор гирифтан, қисми зиёди шаҳрвандон бо шуғли доимӣ фаро гирифта мешаванд. зеро ҳар иншооти бунёдшаванда бо назардошти фароҳам овардани шароит барои мардум, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди сатҳи иқтисодӣ сохта мешавад. қобили қайд аст ки мардуми шарафанди ноҳияи Тоҷикобод дар ин замина дар асоси дастуру супоришҳо ва ҳидоятҳои созандаи пешвои муаззами миллат камари ҳиммат баста ба корҳои ободонии бунёдкорӣ майл доранд. дар баробари сохтмони иншооти таъиноти гуногун, чароғонкунӣ ва равшаннамоии маркази ноҳия низ бо суръат ҷараён дорад. истифодаи имконоти фароҳам овардашуда ва фаъолияти дастаҷамъонаи сокинон аст ки натиҷаи некро ба бор овардааст. умуман дар ҳудуди ноҳияи Тоҷикобод дар тамоми бахшҳо комёбиҳо назаррас буда, дар роҳи боло бурдани иқтисоди маҳал ва тадбирҳои беҳдошти сатҳи зиндагии мардум дар асоси сиёсати созандаву бо барори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои мушаххас амалӣ мешаванд. Самандар Искандарзода, Меҳрӯзи Ҷумъа, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ аз ноҳияи Тоҷикобод барои барномаи иттилоъоти ахбор. мавзӯи дигар, бар асари боришоти шадид ва раъду барқ дар штати Биҳори Ҳиндустон 8 нафар ба ҳалокат расида, зиёда аз 10 каси дигар маҷрӯҳ гардид. теъдоди ҳалокшудагон дар натиҷаи обхезӣ дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии мардумии Чин ба 16 нафар расида, 10 каси дигар бенишон шуд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар яке аз роҳҳои қисми ҷанубии вилояти Қандаҳори Ҷумҳурии Исломии Афғонистон таркиш рух дод. дар пайи ҳодиса 6 нафар узви як оила ба ҳалокат расиданд. шоҳидони ҳодиса иброз менамоянд ки ҳангоми гузаштани нақлиёт таҷҳизоти таркандаи дар роҳ хобондашуда ба кор даромадааст. аз рӯи маълумоти кормандони сохторҳои қудратӣ таҷҳизоти таркандаро дар роҳи нақлиётгард гурӯҳҳои силоҳбадаст ҷой карданд. тибқи иттилои хизматчиёни ҳарбӣ дар вилоятҳои гуногуни Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ҳар моҳ дар натиҷаи таркидани таҷҳизоти таркандаи худсохт қариб 120 сокини осоишта ҳалоку захмӣ мешаванд.
дар штати биҳори ҳиндустон боришот ва раъду барқ ба амал омад. Бар асари офати табиӣ 8 нафар ҳалок шуда, 11 каси дигар захмӣ шуданд. Боришот ба роҳу пулҳои нақлиётгар зарари ҷиддӣ расонд. Раъду барқ хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, сокинони чанд минтақа бебарқ монданд. аҳолии минтақаҳои зери хатари офати табиӣ қарор дошта, аз ҷониби кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ ба ҷойҳои бехавф кӯчонда мешаванд. Бо мақсади бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ, кормандони хадамоти коммуналӣ равона гардиданд. дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии халқии Хитой боришот ва обхезӣ идома дорад. офати табиӣ аллакай ба марги 16 нафар боис гардида, даҳҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. ҳамзамон чандин каси дигар бенишон шуданд. дар натиҷаи боришоти шадид қариб 200 манзили иstiqomatӣ қисман хароб шудааст. дар робита ба ин сокинони аз офати табиӣ зарар дида маҷбур шуданд ки тарки манзил намоянд. кормандони хадамоти дахлдор беш аз 100 000 нафарро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. дар маҷмӯъ аз боришоту обхезӣ ки дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии халқии Хитой ба амал омад, беш аз 2 миллион аҳолӣ зарар дид. таҳхона ва ошёнаҳои садҳо манзили иstiqomatию маъмурӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор дорад. боришот ва обхезӣ даҳҳо ҳазор гектар ҳосили заминҳои корамро аз байн бурда, садҳо сар ҳайвони хонагӣ талаф ёфтааст. ҳавошносон пешгӯӣ менамоянд ки боришот рӯзҳои наздик дар минтақаҳои қисми ҷанубии ҷумҳурии халқии Хитой эҳтимол боз ҳам шиддат гирад. ба хотири баланд бардоштани сатҳи маълумотнокии насли наврас вобаста ба истифодаи самараноки об ва тоза нигоҳ доштани он дар шаҳри Норак тадбирҳои омӯзишиву фаҳмондадиҳӣ доир карда мешавад. дар чунин як тадбир наврасон ба марҳилаҳои таъминоту дастрасӣ ва коркарди оби нӯшокии корхонаҳои воҳиди давлатии шаҳр шинос шуданд. мавзӯъро Таваралӣ соҳибназар идома медиҳад. дар доираи тадбирандешиҳо баъри татбиқи ҳамаҷонибаи барномаи 10-солаи амал об барои рушди устувор дар шаҳри Норак бо иқломи корхонаи воҳиди давлатии обҳои нӯшокӣ ва корезии шаҳр дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд баъри устувориву бедор намудани ҳисси масъулияту эҳтиром нисбат ба сарфакорона истифода бурдану тоза нигоҳ доштани об ва ба қадри фаъолияти шабонарӯзии кормандони соҳа расидан бо фарогирии беш аз 40 нафар наврасон сайёҳати амалии омӯзишӣ гузаронида шуд. дар ин чорабинӣ наврасон аз минтақаҳои кору фаъолияти кормандони соҳаи обтаъминкунии шаҳр бахусус обанбори асосии таъмини шаҳри Норак бо оби нӯшокӣ ва марҳилаҳои коркарду то тақсимоти об дидан намуда, вобаста ба фаъолияти пурзаҳмати кормандон ки барои ҳаёти ҳаррӯзаи сокинон эҳтиёҷоти асосӣ ба ҳисоб меравад, аз масъулон ба суолҳои худ посух гирифтанд. тибқи иттилоъ кормандону мутахассисони корхонаи фаръии давлатии обҳои нӯшокӣ ва корезии шаҳри Норак бо истифода аз шароитҳои мавҷуда ба 4620 хонаи ҳавлигӣ, 154 биноҳои истиқоматии баландошиёна, ташкилоту муассиса ва дар маҷмӯъ ба беш аз 41 000 нафар хизматрасонӣ менамоянд. об аз ҳавзи нерӯҳои барқи оби Норак бо қубури ноҳсад ҷорӣ шуда то наздикии ГСС омада, аз онҷо тақсим шуда, аз инҷо такшон карда, ду ҳавзи 2000 кубаи ки мо дорем дар онҷо хлор карда шуда ба аҳолии шаҳр ва маҳаллаҳои наздики шаҳр расонида мешавад. тибқи таҳлили коршиносон айни замон беш аз 2.5 миллиард сокинони сайёра ба шароити дурусти санитарии оби ошомиданӣ дастрасӣ надоранд. қабулу амалӣ гардонидани пешниҳодҳои ҷониби Тоҷикистон барои ҳифзу истифодаи самараноки захираҳои об барои расидан ба ҳадафҳои рушди ҳазорсолаи Созмони Милали Муттаҳид аҳамияти хоса пайдо намуда, барои бартараф намудани сатҳи камбизоатӣ ва аз байн бурдани ҳолатҳои осебпазирии саломатии инсон вобаста ба мушкилоти норасоии об мусоидат менамояд. дар шаҳри Норак барномаи таъминоти оби нӯшокӣ амалӣ карда шуда истодааст. худи бинои корхонаи обтаъминкунии шаҳри Норакро таъмир мекунанд ва инчунин барои аҳолӣ дар дораи ҳамин барнома обченкунакҳо фасл карда мешавад дар хонаҳояшон. ҳамзамон як хати нави обтаъминкунӣ кашида мешавад ки он имкон медиҳад ки ҳамон нуқтаҳое ки аз об танқисӣ мекашиданд бо оби нӯшокӣ бемамоният таъмин бошанд. амалӣ намудани ҳамин гуна чорабиниҳои таблиғотиву фаҳмонидадиҳӣ марбут ба истифодаи самараноки обу тоза нигоҳ доштани он миёни аҳолӣ бахусус насли наврас аз манфиат холӣ нест, иброз доштанд дастандаркорон. Таваралӣ Соҳибназаров, Парвиз Сафаров барои барномаи ахбор.
با شرافت استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ردیف دیگر ارزش‌های ملی تاجیکان، هنر گلدوزی چکن نیز از نو احیا گردیده همچون معرفگر تمدن قدیمی تاجیکان بر روی خط میراث فرهنگی یونسکو وارد کرده شد. گزارش در این خصوص. چکن نوعی از هنرهای مردمی است و تاریخ نهایت قدیمی دارد. آن به حیات و زندگی، عرف و عادت و عالم معنوی خلق تاجیک علاقمندی زیچ دارد. 29 نوامبر سال 2018 بنیاد معارف و علم و فرهنگ سازمان ملل متحد یونسکو چکن را به فهرست میراث فرهنگی غیرمادی بشریت شامل نموده است. در معرفی چکن در سامانه یونسکو گفته می شود که چکن یک نوع گلدوزی ملی در متاحهای پختگی و ابریشمی است که بیشتر در بین زنان و دختران تاجیک رواج یافته است. با فهرست میراث غیرمادی فرهنگی وارد گردیدن چکن اعتراف و احترام جامعه جهانی به تمدن و فرهنگ بوی خلق تاجیک است. در ولایت ختلان تاجیکستان چکن یک جزء مهم لباس عروس و داماد به شمار می رود. در اینجا دامادها تاقی خود را با گلدوزی های چکن آرام می دهند و زنان و دختران در روزهای توی و عید و مراسم کرته و پاجامه چکن به بر می کنند. صنعت چکن از نسل به نسل گذشته با شیوه استاد و شاگرد به میراث مانده است. کرته چکن مخصوص برای بانوان دوخته می شود و در جشن‌های رسمی و عیدهای خلقی دختران کرته چکن را به بر می کنند. دسته‌های رقصی، گروه‌های موسیقی فولکلوری در سراسر تاجیکستان از لباس‌های چکندوزی مردم کلاب وسیع استفاده می‌برند. اینچنین هنر چکندوزی یک عنصر هویت ملی به شمار می‌رود که استفاده برندگان با افتخار از مهر و محبت به وطن محصولات چکندوزی را در نمایش‌ها، آزمون‌ها، برنامه‌های کنسرتی، جشن‌های عروسی و معیشی و عیدهای عمومی وسیع استفاده می‌برند. عایشه ستار، بهادری استم، اخبار. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعات اخبار به انجام رسید. خیر، سلامت و سربلند باشید.